Оча, бас ай оча, ба худо безор кардӣ дига. Афсӯс, модари ма дар зери хока, ира ма барои модар ма мебарам. Ту ғами дилам, охир ба кӣ гӯям? Агар ман фарзанд медоштам, дар ҳамин ҷо мешиштам, металбидам. Худо ба ман фарзанд надод, бачаҷон. Ин ид барои ман нест, ин ид барои одамоне аст, ки фарзанд доранд. Соат 11 шид, и бачаи ман нахест. Ирӯз рӯзи иди модаронай, мумкин бихеза ози мара табрик кунам. Оча! Соат 11. О, ҷони оча, хестӣ? Хестм, оча? Ай, барвақт бедор намекунӣ, соат 11 гузашт охи. Шарманда шудем, попшӯи мана шакидӣ. Э, оча, бас ай оча, ба худо безор кардӣ дига. Ай, ай бачаи калон шудам, ҳоле ай кӯдако рафтор мекунӣ қатима. Пагарам биё дар пеши ҳамон келин дами рафторора ки чӣ мегаба? Ай бай, ба худо оча, ман дига кӯдак нестам. Ба я бачаи мисам хел мекунӣ. Ҳоле дар пеш келин на биё ҳамин рафторо тако оча, келин ду рӯз дар хона намеистад. О, ай оилаи вай нест оча. Падару модараш одамои як ба обрӯ, ба одамои як калоншаванда, духтара хушрӯгиша мебинӣ, чӯҷаи парӣ. Оча ира зудан дар кор нест. Охо мегӯй, ай ҳоле уже мада проблема кардеси. Соат чанд шид? 11 шид, мана на бедор мекунӣ оча. Гиҷо бедор, будильник намешин, ман бедор намешидам. Э, патинкора шакиде? О, шакидум, тоза кардам, тайёр кардам. Э, оча, ҳам доим ҳам хеле мекунӣ. Ман мегӯм ки бачаи ман фалон ти кай зан мегирӣ. Ҳамин ҳолтон боша, ман зан намегирам ба. Ман рафтам. Оҳ, худоро ҳазорон бор шукрона. И бачаи ман ягон нағзида ёфтаи. Шукр ки хона ба омадани келин нури нав меояд, файзу баракат меояд. Ай хурсандиша ҳатто модарша табрик накард. Шояд ози биёяд ба табрик кунад. Муқаддас? О, аммо сертификаи мара биёр, хоҳарҷон. Акаҷон, туҳфаи модарамро аз хотиратон набароред. Майлаш, хоҳарҷон, майлаш. Ту назмон хонада дара ба ҳеҷ касо накун. Майлаш, хоҳарҷон, ман бегоҳ бо бармегардам. Майлаш, хайр, хоҳарҷон. Хуб. Дар дил оташи сарде, қалби ман бе ту пурдарде. Чӣ созам охир аз дурӣ, азизи дил бо ман чӣ карде? Садо кун дили зорам, бароҳат интизорам. Ҳамин ҷадромо? О, акам ҷадр шуе наваса. Оварди шака? Ассалому алайкум. Э, ҳа, э, ҳа, Раҳимҷон. Ҳамон давраҳои мактабӣ ту ёд дорам. Ҳамин маълум буд ки занкалон мешавад. И гилаби во бача очаш ҳафта шид. Ира ба кадом ба ки намебари қасазоде? Я духтари калдо. Хушрӯгиш кукла, бисем феранда ҳеҷ не, 3000 сомонда падарка киланбо гирифт. Бовар ки ҳашти ман чида мегӯям, як гили анчак боша, ягон арзонак мешава ку. Е, бовар ки ҳам мехӯрим, ташкил. Ҳол нигаҳ кун, як гили ина мехӯрим, бори кака мегирим, мерам ку. Бо инамита данаш каландаги ҳамин ки пешвоз мегиранд, анамита. Эй, хелбат эрка наку ҳеҷ вақт. Эрка наку. Игра арӯс да нахом, хеле гул бигиран, а? Дӯсти азиз, имрӯз рӯзи 8 марта медонӣ? Медонам охи. Ба модари азизат ягон чи туҳфа кардӣ? Агар ман мисли ту модар медоштам, 1000 чунин духтароро ба як нохуни модарам иваз намекардам. Афсӯс, модари ман дар зери хокай, ира ман барои модар ма мебарам. Лек ҳеҷ гоҳ ҳаёт набурад, ки ай ҳамада шахсияти наздик, муҳаббат ва аз ҳама барои чиз тура нигоҳ намекунад, ин шахсият модарай. Ҳама чиза ёфта мешавад ба ҷуз падару модар. Раҳимҷон, ту аз ман хафа наша, дӯсти азиз. Намедонистам ма. Фақат қадри модарро бидон. Ай май ганда насиҳат, қадри модарро бидон, дӯстам. Э, ака, а тезиш ки биё. Не, акаҷон, гири шумо. Тайёр кардӣ? 80 сомон, ака. Чанд сомон? 80 сомон. Э, бача, масхарамо мекунӣ? Дами айни қимати 80 сом? 20 сом буд? Намешавад. Э, бача, мешавад 20 сом. Ҷои шиди чанда? Ҷои шиди. Э, хай ҳам кас гада ҷура, ман ҳам чизга мегирим, қимати бад. Ай, нахоҳад духтара 80 сом гул бигирам. Майли, майли, қимат. Охир ба кӣ гӯям, бе ту моҳи равон ишқам зи кӣ ҷӯям. Танҳо тарин маҷнун гаштам зи дарди ту. Нестӣ, куҷо равам, ай маҳи дилҷӯям. Танҳо тарин маҷнун гаштам зи дарди ту. Нестӣ, куҷо равам, ай маҳи дилҷӯям. Бародарҷон, чӣ хеле созӣ? Як ҷо рӯй кунам, браҷон мерай? Не, не, бародарҷон, имрӯз ман кор дорам, бахшиш да. Ҳеҷ гап не. Эй, вале бебе, сағира ҳамин рӯз 8 марта ягон таг ёфтӣ чи, а? Охи, о, я та ёфтам, о. Ши гап нест, ай бега биё чақчақ мекунем, майли. О, манам охири дорум, ман мерам, майли. Бега мебинем та, майли. Аз 100 нафаре як нафаре дӯсти вафодор, аз таҷриба гӯям, ки кунад дӯст хиёнат. Аз таҷриба гӯям. Агар ман мисли ту модар медоштам, 1000 чунин духтароро ба як нохуни модарам иваз намекардам. Афсӯс, модари ман дар зери хокай, ира ман барои модар ма мебарам. Ба модари азизат ягон чи туҳфа кардӣ? Салом алейкум, очаҷон. О, шумо дар ин намози шом чӣ кор мекунед дар ҷо? Имрӯз рӯзи 8 марта, бояд шумо ҳамроҳи фарзандотон гузаронед, очаҷон. Ман фарзанд надорам. Агар ман фарзанд медоштам, дар ҳамин ҷо мешиштам, металбидам. Худо ба ман фарзанд надод, бачаҷон. Ин ид барои ман нест, ин ид барои одамоне аст, ки фарзанд доранд. Ман фарзанд надорам. Очаҷон, зиқ нашавед. Худованд як рӯз не як рӯз шуморо соҳиби фарзанд мекунад. Зиқ нашин, очаҷон. Ин райма гирен, имрӯза бирен, худтон ҳамроҳи ягон шахси наздиктон гузаронед. Майли, очаҷон? Раҳмат, бачаҷон. Хока гири зар шава, бачаҷоне. О, ман шахси наздик надорам, ин ида қатъи кӣ мегузаронад? Вақти намози шом шуд, ҳеҷ ҷо нест ки биёяд. Маро фаромӯш кард. Хайр, майлаш, аз қафои хӯроки шом шавам. Оҳ, ана омад писарам. Биё писарам. Куҷо шуди писарҷон? Гузашт писарам? Очаҷон, маро бубахш. Барои чӣ охӣ? Вохири ромонед, оча. Очаҷон, маро бубахшед. Чӣ шуд писарам? Барои чӣ бубахшам дурӯғ? Саҳар аз хоб хеста ба ҷои табрик кардани модари худ, ба ҷои табрик кардани шумо фақат фикрам дар дӯст доштаам буд. Аммо ҳамааш дурӯғ будааст. Оча, ҳамааш дурӯғ будааст. Ҳамааш пур аз хиёнату фиреб. Очаҷон, ғайр аз ту дигар ман ба ҳеҷ кас бовар надорам. Эй писарам, қалби мо модарон бузург аст. Ман фикр кардам ҳозир баргашта меою маро табрик мекунӣ. Аммо барои ман на зару, на симу, на пулу мол дар кор нест. Танҳо хушбахтии ту. Неъматуллоҷон писарам, барои ман фақат хушбахтии фарзандам дар кор аст. Қалби мо модарон ҳеҷ гоҳ бадию кинаро намегирад писарам. Барои ман фақат хушбахтии ту дар кор аст. Ман садқаи хоки пои ту мешавам. Барои ман модар танҳо як модарҷон, иди модарон муборак шавад гуфтани ту бас буд писарам. Дӯст дошта чӣ шуд писарам? Очаҷон, дӯст дошта ромон хиёнат, хиёнат аз дӯст доштаам дидам, оча. Ба бегона мешуд он қадар дардовар набуд. Ба дӯсту рафиқи ҷонии худ Шералӣ хиёнат, ба дӯсти худ. Дигар аз ин пас, очаҷон, барои ман дӯсту дӯст дошта вуҷуд надорад. Дӯст, дӯст дошта ҳама кас ман барои ту ҳасти, очаҷон. Ҳамаш мегузарад ҷони модар. Неъматуллоҷон, барои ман танҳо як сухани ту ба дунё меарзад ки гуфтӣ модарҷон, иди модарон муборак. Ҳамин дар дили ман ҷой шуд. Очаҷон, чашми маро дӯсту дӯст доштаам чунон кур карда буд ки натавонистам ба шумо ҳарфе, як сухани зебое дар ин рӯзи мавлуд, рӯзи модарон гуфта бошам. Маро бубахшид, дигар дар ҳаёт барои ман дӯст дошта ва дӯст вуҷуд надорад. Дӯст доштаву дӯсти ман танҳо туи, модарҷон. Писарам, очаи духтаронам мурдааст, бо мешавад. Ҳеҷ гап не, бо аз ин хубтарашро меёбӣ. Барои ин ҳеҷ гоҳ ғам нахӯр писарам. Ҳеҷ гап не, биё мехезем, биё хона дароем, наворӣ кунем. Очаҷон, ман аз ин баъд як тори мӯи шуморо ба 100 духтари зебо иваз намекунам. Майлаш писарам, ҷони оча, ман туро ба дунё наметиҳам. Ман якаву ягона писар дорам. Садқаи хоки пои ту мешавам. Ту бошӣ барои ман бас писарам. Очаҷон, маро як бори дигар мебахшӣ. Ҳеҷ гап не писарам, ҳамин суханат ку як дунё аст. Очаҷон, мо модарон ҳеҷ вақт ба дил намегирем. Баъди хиёнати дӯст ва дӯстдоштамро дидан аз қар ба шумо тӯҳфа гирифта натавонистам, вале мегӯям модарҷон, модарҷон, идат муборак, идат муборак. Он борон ки бар қалби ҳама инсон мерезӣ, ту он борони найсон ки ҳама яксон мерезӣ. Зи ту нахли муҳаббат рӯят андар дохили сина, ҳамешӯи ту дилҳоро зи ҳар як доғу ҳар кина. Хоҳарҷон. Туҳфа ба модарам бурдед, а? Бурдам, бурдам. Аз хотиратон набаромад? Не, аз хотирам набаромад, хоҳарҷон. Боз дар ин рӯзи муборак Худованд насиби мо як дуогӯ, як соябони дигар фиристод, хоҳарҷон. О, медонӣ, ин хушбахтист. Хушбахтии ману ту, хоҳарҷон. Чӣ хел ман нафаҳмидам? Аз ҳадаки ман намедонам барои ту чӣ хел фаҳмам. Биё, хона гузарем, мегӯм. Биё. Биё, хоҳарҷон. Акаҷон, кане ба ман фаҳмонед чӣ шуд? Ман нафаҳмидам, дурусттар фаҳмонед. Хоҳарҷон, медонӣ чӣ? Акаҷон, пас модари гуфтаатон дар куҷо аст? Ӯро кай меоред? Ман мехоҳам тезтар ӯро ба хона биёрем. О, хоҳарҷон, модари гуфтаам дар пушти дар дар интизори ману туст, хоҳарҷон. Пас чаро ӯро интизор кардед? Акаҷон, рафтем ӯро биёрем. Биё, хоҳарҷон, биё. Биё, хоҳарҷон, биё. Биё. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Биё, чаҷон. Биё. Муқаддасҷон, хоҳарҷон, ина мо ба орзумон расидем. Худованд ба мо боз модари дубора дод. Очаҷон, гиред. Аз ҳамин рӯз шумо модари мо ҳастед ва ҳар гоҳе ки дар симои шуморо мебинем, модари мурдагӣ мо дар пеши рӯмон меояд. Ҳамин хел ҳастед, хоҳарҷон? Гир, хоҳарҷон, гирен шумо, гирен. Аз ин пас шумо дигар дар қатли мо зиндагӣ мекунед. Ҳамчун модари мо ҳастед ва як дуои нек нисбати оилаи нави худ мекунед, очаҷон. Илоҳо омин. Худоё Худованду ҳар дуи шуморо дар паноҳаш нигаҳбон бошад. Аз даргоҳи худаш барои шумо умри дароз, сиҳат, саломатӣ, хонаи ободу ризқи фарозро ато кунад. Илоҳо хока гиред зар шавад. Ҳар ҷое ки бошед, Парвардигор нигаҳбонатон бошад. Омин. Аллоҳу акбар. Ҳазор раҳмат, очаҷон. Ҳазор раҳмат. Шумо ҳам раҳмат.